Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монед дӯстон ва дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед. Ҳатман барои фурӯхтани хона кӯмак мерасонем. Дар ана ҳамин номерҳо ватсапам ҳаст дӯстон. Хоб, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавси Гулбута, ҳамин тарафе ки мо нишон додестем дӯстон, хонаи фурӯши аст. Инҷора ферма меган. Аз Корвон то даруни хона дӯстон 3 километр роҳ аст. Раҳ асфалт, раҳи мошинрав ҳаст. Латоки ҷубор ба пеши хона ҳаст дӯстон. Хонаи фурӯши ана ҳамин хона аст. Дар наздикӣ мактаб, масҷид, мағоза ҳамаш ҷойгир аст дӯстон. 2 сотиқ замин, 4 дар хона, 120 квадрат хона ба чизу чорааш фурӯхта мешавад дӯстон. Медароем ба даруни хона. Бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Хоб, ана ҳамин хонаи якошона компактни аст дӯстон. Об свет доимӣ аст дӯстон. Светҳои шаҳрӣ, об динамуд об дорад, оби качалка дорад, оби скваж мақсад, прамой, оби шаҳрӣ, моторқати, ана оби равон. На, бо инҷошам об ҳаст дӯстон. Камбудӣ нест. 2 линия об аст. Свети шаҳрӣ аст дӯстон. Аз сари роҳ сар мекунем дӯстон. Ростаки ҷои ванна, ҳоҷатхона, септик аст. ҳавлӣ, полни брусчатка, кафел. Дар инҷо бошад кухни дӯстон. Кухни гарнитурам аст. Аз инҷо дӯстон 2 дар хона аст, дарун ба дарун. Аз тарафи ин тараф ҳам дӯстон метавонед дар кунед, аделна дарам бошава. ҳозир дарун ба дарун кардагиам. Як зали 6 метра, 8 метр роҳ, 8 метр дароз аст дӯстон. Дар дарун бошад як хонаи дигар. ана ҳаминҷо дӯстон метавонед дар кунед, инҷо маҳкам шавад, дар адел нашавад. Якто кондисионер дар инҷо. ана ҳамин хонае ки мебинем дӯстон, 2 хонае ки мебинем, як 2 хона, ҳар 2 хона тӯпли пол дорад. полаш бошад ламинат. дар инҷо як калидор мешавад дӯстон. Як хона ростакӣ. Як хонаи дигар аз тарафи дасти чап, кондисионердор, спални. дарҳо бо дабурҳояш. бари заминда бошад, намихел ҷои
агароча кардагиам дӯстон. дар боло якто чалёви ангур кардагиам. фасад дорад, ҳамаш поло, кафел, кондитсионер дорад, чизи 4-8 хати фурӯхта мешавад дӯстон. хонаи компактни аст. ҳавлияшам хело ҳам калон аст. 2 сотиқ аст дӯстон, 2 сотиқ мумкин зиёдтарак бошад, барое ки калонтар метавад. хоб, як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбута ферма. Аз бозори Корвон то дари хона 3 километр роҳ дӯстон. 2 сотиқ замин, обши 4 дар хона, 120 квадрат. ду хонае ки гуфтем, топли пол дорад дӯстон. 2 то кондитсионер ва чизи 4 қати фурӯхта мешавад. об, свет, доимӣ, шаҳрӣ, 2 линия об. хоб, нархи ин хона $47000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 986 03 04 04. дар ана ҳамин номер ватсап ҳаст дӯстон. муроҷиат кунен, муомила дорад, занг мезанед, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон.